برنامه همقدم زمان باش. ассалому алайкум шунавандагони азиз. барномаи ҳамқадами замон аз мавҷи радиои пайванд ин лаҳза ба таваҷҷӯҳатон пешкаш мегардад. хотиррасон мешавем ки барномаи мазкур дар доираи лоиҳаи ташаббуси нури рӯшноӣ амалӣ карда мешавад. ташаббуси нури рӯшноӣ як шарики глобалӣ ва бисёр сола байни иттиҳоди аврупо ва созмони милалии муттаҳид аст то ҳама шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтаронро то соли 2030 аз байн барад. бахши даричаи таърих. сомиёни арҷманд, барномаи мо идома дорад. қаҳрамони имрӯзаи мо асосгузор ва роҳбари маркази таълимии сирус дар шаҳри хуҷанд Гузал Давлатова. биёед аз таърихи тиҷорати он кас шинос мешавем. Я Гузаль Давлатова, основатель, руководитель образовательного центра «Сириус», Таджикистан. Ман Гузал Давлатова, асосгузор ва роҳбари маркази таълимии «Сириус» дар шаҳри Хуҷанд. Дар ин бозори рақобат тӯли 3 сол мешавад ки фаъолият дорам, яъне аз моҳи феврали соли 2021 то ин ҷониб. Барои чӣ маҳз ин тиҷоратро интихоб кардам? Шояд ба хислату характери ман наздиктар бошад. Ман шахсе мебошам ки муошират карданро дӯст медорам. Бо ҷавонон кор кардан хеле бароям шавқовар аст ва ман низ худ хеле эҷодкор ҳастам. Ман аслан ҳамеша ба кор шавқ дорам ва бо чунин одамон кор кардан низ шавқовар мебошад, яъне бо омӯзгорон ва бо толибилмон. Модарам бештар маро дастгирӣ мекарданд. Ҳамзамон хешону пайвандон маро рӯҳан дастгирӣ карда мегуфтанд ки ин идеяи таъсиси марказ олиҷаноб аст, ту аз ӯҳдаи ҳама кор мебароӣ. Ва ин суханҳои атрофиён ба ман қувваи дигар бахшид ва корро оғоз кардам. Ин шояд чизи аз ҳама муҳим аст вақте ки наздикон ҳамфикри ту мешаванду туро дастгирӣ мекунанд. ҳамеша ҳамроҳи ту ҳастанду дар назди ту ҳастанд ва будани онҳоро ҳис мекунӣ ва қуввати дигаре дар дилат пайдо мешавад ва худ ба худ мегӯӣ ки ман метавонам. аз оғоз медонистам ки даста ё худ командаи интихоб кардаи ман тамоми тиҷорати маро муаррифӣ менамояд ва сари ин масъала ман бояд ҷиддӣ бошам. на оне ки тиҷоратро оғоз кардӣ давомаш шояд худ рафтан мегирад, яъне ман дар ин ҷода беаҳамият нестам. ин ба хислату характери ман тамоман ворид намешавад. дар ин ҷо бояд эҳсосу дарди миҷози худро дарк созӣ. агар дарк насозӣ, таҳлил карда натавонӣ ки миҷоз чӣ мехоҳад, чӣ навигарӣ ворид шавад надонӣ, пас тиҷорати ту ҳеҷ аст. чунин сохтани бизнес ё тиҷоратро ман маслиҳат намедиҳам. бояд иродаи қавӣ дошта бошӣ, таҳлил карда тавонӣ, маркетинги қавӣ дошта бошӣ ва сармоягузорӣ карда тавонӣ. ҳангоми интихоби омӯзгорон, синфхонаҳо, бино ҷиддӣ бояд кор кунӣ. ҳатман ба муваффақият ноил мегардӣ. бале, кор ки пайдо шуд, душвориҳо ҳам пайдо мешаванд, монеа эҷод мегардад. интихоби омӯзгорон, аз қайдгузарӣ дар мақомотҳо ва ғайраҳо. бояд ту ин душвориҳоро паси сар намоӣ, роҳҳои ҳалли масъаларо дида бароӣ ва албатта роҳи дурусти ҳаллашро ёбӣ. бале, шумо метавонед. аз ягон ҷой ҳатман шуморо дастгирӣ мекунанд. танҳо ман зан нагӯед, қадам гузоред. аз орзу то амал шояд як қадам бошад. ин қадамро устуворона, бо эътимодона гузоред. ба худ бовар дошта бошед. бале, зан ҳаст, аммо иродаи қавӣ дорад. агар иҷро мекунам гӯяд, ҳатман иҷро мекунад. бо баробари мардон устуворона, сарбаландона қадам гузоред. маро бонки Эсхата дастгирӣ намуд. худи ҳамон сол ман идеяи худро татбиқ карданӣ будам. ҳама чиз дорӣ, бино барои кушодани марказ, ҳама чизҳои лозима, аммо боз маблағҳои иловагӣ барои бо тарзу нигоҳи нави замонавӣ омода намудани маркази хусусан таълимию забономӯзӣ лозим аст. синфхонаҳо бояд ҷавобгӯи талаботи имрӯза бошад. дизайн, тарҳи нав, нигоҳи нав, ба ҳама ин бояд маблағи кофӣ дошта бошӣ. тавассути бонки Эсхата ба шарофати бонки мазкур ман ин қарзро гирифтам. мо офисро тавре муҷаҳҳаз кардем ки мо мехостем. сатҳу сифати хуб. ҷавонони мо ҳоло ба ҳама чиз менигаранд. ба тарроҳӣ, офис чӣ гуна сохта шудааст ва чӣ гуна фазо менигаранд. занҳои азиз, агар шумо ягон тиҷоратро оғоз карданӣ бошед, орзу дошта бошед, ҳатман рӯзе фаро мерасад ки ин орзуи шумо ҷомаи амал мепӯшад. муваффақият як қадам аст. қадам гузоред. барномаи ҳамқадами замон бош. дар баъзе кишварҳои ҷаҳон дастрасии занон ба моликият,
тиҷорат маҳдуд аст. Ба ин далел занон имкони дарёфти қарз ба маблағи калон барои рушди идеяи тиҷорати хешро надоранд. хушбахтона зани тоҷик имрӯз дар баробари мардони соҳибкор қадам ба қадам аз тиҷорати хурд ба тиҷорати калон гузашта истодаанд ва дар иқтисодиёти тоҷикистон саҳми худро гузошта истодаанд. ҳамзамон аз тарафи бонкҳо, ташкилотҳои хурди қарздиҳӣ барномаҳои қарзӣ барои занҳои соҳибкор пешбинӣ шуда дастгирӣ меёбанд. роҳбари раёсат ва директори фонди қарзи хурди имон муяссар пӯлотова оид ба имкониятҳои молиявии фонди қарзи хурди имон ва мизоҷони қарздиҳанда маълумоти мушаххас дод. занони мо имрӯз озод ҳастанд ва барои рушди иқтисодиёти Тоҷикистон саҳми арзанда гузошта истодаанд. ҳиссаи занони соҳибкор зиёда аз 25% шумораи умумии соҳибкорони инфиродии мамлакатро ташкил дода, қариб 15% роҳбарони корхонаҳои хурду миёна аз ҳисоби занон мебошад, ки ин нишондиҳанда аз таваҷҷӯҳи махсуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. тавре аз таҷрибаи ҷаҳонӣ маълум мегардад, занон тавассути эҷодкорӣ ва навоварӣ, масъулияту лаёқати хоси иҷтимоии худ дар фаъолияти соҳибкорӣ сатҳи баланди даромаднокӣ, самаранокӣ ва мавқеи устуворро дар тиҷорат, корхонаҳо ва ширкатҳое, ки дар он ҷо фаъолият мекунанд, таъмин менамоянд. озод гардидани занони соҳибкор аз андозбандӣ дар давраи рухсатии ҳомиладориву таваллуд ва ҳунармандоне, ки дар хона фаъолият доранд, аз тадбирҳои дигари дастгирии давлатии фаъолияти занони соҳибкор ба ҳисоб меравад. стратегияи асосии фонди қарзи хурди имон низ ин дастгирии соҳибкории хурду миёна, хусусан занони соҳибкор ва ҷавонон мебошад. масалан, пеш аз маблағгузорӣ намудани тиҷорати занони соҳибкор, мо ба онҳо маслиҳатҳои ройгон, оиди истифодаи дурусти маблағи гирифтаашон медиҳем. тренингҳои омӯзишӣ ва касбӣ, мизи мудавварҳо, бо якҷоягӣ бо шариконамо Ассотсиатсияи занҳои соҳибкори Тоҷикистон ва Кумитаи кор бо занон дар мавзӯи оғози тиҷорати нав, қонунгузорӣ дар соҳаи бизнес, оиди андоз ва андозбандӣ ташкил менамоем. ҳамчун намунаи ибрат дар сомона ва шабақаҳои иҷтимоӣ дар бораи занони соҳибкор бо муваффақ видеонаварҳо гирифта мегузорем, барои он ки барои ҷавондухтарон ин як намунаи ибрат шавад барои оғози тиҷораташон. қарзҳое ки мо пешниҳод менамоем барои соҳибкории хурду миёна, истеҳсолот, хизматрасонӣ, ҳунармандӣ мебошад, ки фоиз ва шартҳои гирифтани он нисбат ба дигар ташкилотҳои молиявӣ бастар ва қулай аст. инчунин барои занони хонанишин ва деҳқонон тариқи лизинги молиявӣ гандхонаҳо низ пешниҳод менамоем. фоизҳои мо аз 15% то 22% соларо дар бар мегирад. монеаҳои асосие ки дар мавриди дастрасии занон ба захираҳои молиявӣ меистад кадомҳоянд? камтар мехостам дар бораи монеаҳое ки имрӯз барои пешбурди соҳибкории занон халал мерасонад гуфта гузарам. ин пасту будани саводнокии молиявии занон мебошад. масалан, вақте ки занҳо ба ташкилотҳои молиявӣ мебиёянд, пурра бизнес идеяи бизнеспланашонро намедонанд, ҳаҷми маблағи мепурсиданашонро намедонанд, бо шартномаҳое ки бо онҳо баста мешавад шинос шудан намехоҳанд, ё вақте ки ба онҳо маблағҳои иловагӣ мебиёнд, онро аз рӯи бизнесплан, бизнес нақшашон истифода намебаранду маблағҳои гирифтагишона камтарша барои истеъмолии худ истифода мебаранд. ё масалан, аз дигар шаҳрҳо муҳоҷират, шавҳарошон агар маблағҳо бисонанд, гирифта ҳамаша сарф мекунанд. бояд ки онҳо бюджети оиларо ташкил дода бо хароҷоту даромади худро дар дафтар қайд намоянд. зеро дар мусофирӣ пул ёфтан осон нест ва бояд ки саводнокии молиявии худро камтар бардоранд. дигар сабабе ки имрӯз монеагӣ пайдо мекунад барои рушди соҳибкори занон, ин дастрасии занон ба молия мебошад, ки онҳо таърихи қарзи хуб надоранд, амволи гарав надоранд ва аъзои оилаҳошон, хуштомандҳо, шавҳарошон на ҳамеша дастгирӣ менамоянд, ки онҳо маблағҳои калон гиранд ва ягон амволи гаравро гузоранд дар ташкилотҳои молиявӣ, яъне дастгирии оила кам мебошад. дигар монеаҳое ки ман гуфта гузаштам, ин стереотипи мардум мебошад, менталитети мардум мебошад, ки зан бояд дар хона нишинад, бо тарбияи фарзанд машғул бошад ва корбори хонаро барад. аммо ин нодуруст аст. занҳое ки дар шаҳр зиндагӣ мекунанд, ҳоло озодтар мебошанд ва метавонанд ки
ҳам кори хонаро баранд, тарбияи фарзанд ки машғул бошанд ва ҳам тиҷоратро пеш баранд. Аммо дар ноҳияҳои дурдаст, ноҳияҳое ки дар он ҷо зан овоз надорад, онҳо ҳоло ҳам дар зери фишори шавҳарошон мебошанд. бале, зан модар аст, равшаниву гармкунандаи фазои оила. имрӯз вақт дар якҷо намеистад ва бонувон дар иқтисодиёти оила ва кишвар саҳм гузошта истодаанд. Аммо на ҳамеша зани тоҷик ба гирифтани маълумоти пурраю олӣ имкон дорад. девори психологӣ ва сарҳадҳои гендерӣ монеъ шуданаш мумкин аст. биёед дар ин робита андешаи коршинос, номзади илмҳои иқтисодӣ Зарина Самадованро мешунавем. бо вуҷуди оне ки дар кишвар сиёсати гендерӣ фаъол аст, ҳукумати давлат, махсусан сарвари давлатамон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як паёмашон бо як самимияти баланд нисбати занҳо, дастгирии занон, пешниҳоди имтиёзҳо барои занон суханҳои бисёр мегӯянд. бо вуҷуди ҳамон дар ҷомеа, дар иқтисодиёт масъалаҳое ҷой доранд ки бо нобаробарии гендерӣ алоқаманданд. Нобаробарии гендерӣ ин бевосита бо муаммоҳое ки дар бозори меҳнат вобаста ба талаботи қувваи кории занона ва ё пешниҳоди қувваи кори занона ба миён меояд. Агар дар маҷмӯъ гирем, ин нобаробар тақсим шудани захираҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ байни занону мардон мебошад ки сабаби асосии намин норасоии нобаробарии гендерӣ ба ҳисоб меравад ва зиёда аз он ба табъизи гендерӣ ҳам оварда мерасонад. Хайр, ин падида дар зери таъсири бисёр омилҳо ва аз ҷумла яъне стереотипҳо, қолабҳои шахшудае ки дар ҷомеаи мо ҳоло ҳам ҷой дорад ба миён меояд. Агар аз нуқтаи назари илм ба ин масъала нигоҳ кунем, дар назария, дар илми иқтисод танҳо аз солҳои 80-уми асри 20 ин масъала ба миён омадааст ва ҳоло услуби илмии муайян кардани ин норасоии гендерӣ коркард нашудааст. Пайваста ба ҳамин дар амалия ҳам вақте ки мебинем дар масъалаҳои гендерӣ аз ҷониби мутахассисон аҳамият дода намешавад. Хайр, хушбахтона дар ҷамъияти мо ниҳодҳое ҳастанд ки фаъолияти онҳо барои аз байн бурдани нобаробарии гендерӣ равона шудааст. Дар ҷумҳурӣ зиёда аз 300 лоиҳаҳо ҳаст ки маҳз барои барҳам додани нобаробарии гендерӣ равон аст фаъолиятшон. бо вуҷуди ҳамин маҳз дар ҷумҳурӣ зарур аст ки услубҳои ягонаи баҳодиҳии гендерӣ, нобаробарии гендерӣ коркард шавад. ниҳодҳои махсусе ки барои тарбияи ҷавонон бо нигоҳи нав нисбати занон фаъолият баранд. ҳамчунин зарур аст ки дар маводҳои оморӣ он маълумотҳое ки бо фаъолияти соҳибкории занон вобаста аст дар алоҳидагӣ пайгирӣ карда шавад. Хуб, агар бинем занони имрӯза бо соҳибкорӣ машғуланд ва аз мардҳо ҳам баъзан маврид ба изофа ба натиҷаҳои баланд ноил мегарданд. Агар худ як бозори вилояти Суғдро таҳлил намоем, зиёда аз 80% он занҳо мебошанд. ин ҳам бошад ба хотири беҳтар кардани некуҳаволии зиндагиашон барои кӯмак ба шавҳарону падарон ва дар ин ҷо ягон ғайри ахлоқӣ нест, зеро ки баъзан дар ҷомеа мегӯянд ки бо бизнес, бо соҳибкорӣ машғул шудан ин кори занҳо нест, лекин ин чхел ки гуфтем қолаби шахшуда аст ва занҳо имрӯз бо баробари мардҳо дар ҳамаи соҳаҳо кор мекунанд ва ҳатто дар он соҳаҳое ки солҳои пеш вазнин ҳисобида мешуд, имрӯз бо мурури замон ки корҳои ҷои автоматикунонида шуданд, робототехника тараққӣ кардагӣ, рақамикунонӣ шудааст ҳамаи равандҳо, бинобар ҳамин занҳо дар ҳамаи корҳо бо баробари мардҳо сарбаландона кор мекунанд. бинобар ҳамин зарур аст ки дар ҷомеа нобаробарии гендерӣ бояд аз байн равад ва мо бояд моҳиди ин масъала нигоҳи пешқадам дошта бошем. барномаи ҳамқадами замон бош. сол аз сол маблағгузории самти фаъолияти занҳои соҳибкор зиёд шуда истодааст. ин нуқтаро Фирӯз Наҷмиддинов, сарбозрасии шӯъбаи назоратии шӯъбаи бонкии минтақавии миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд иброз дошт. бояд қайд намуд ки сол аз сол маблағгузории самти фаъолияти занҳои соҳибкор васеъ шуда истодааст. ин буд ки дар давраи январ-июни соли 2023 аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ ба шумораи 3885 адад қарзҳои хурд ва калон дода шудааст ки маблағи он 137 миллион сомониро ташкил медиҳад ва дар ҷаласаҳо, дар воқеаҳо, дар он ҷамоматҳое ки бо ташкилотҳои қарзии молиявӣ гузаронда мешавад аз тарафи шӯъбаи минтақавӣ масъулини ташкилоти қарзии молиявӣ муваззаф карда мешаванд ки бобати ҳарчи бештар маблағгузории занҳои соҳибкор ҷидду ҷаҳд намоянд ва барои онҳо маҳсулотҳои нағди қарзиро коркард намоянд.
имрӯз занҳо бештар бо кадом мақсад аз бонк қарз гирифта истоданд? ба ин ва дигар саволҳои мо роҳбари бахши фурӯши рақамии кор бо ҷомеаи бонки Эсхата Азиза Охунова чунин посух дод. ташаккур барои савол. имрӯзҳо бонувони кишвари мо бештар бо мақсади рушд додани фаъолияти соҳибкории худ ба бонкҳо барои гирифтани қарз муроҷиат мекунанд. ба гуфтан мумкин аст ки сафи бонувони соҳибкори кишвар рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. занҳо на фақат соҳиби тиҷорати худ шуда кори худро анъанавӣ пеш бурда истодаанд, балки барои рушди тиҷорат бештар имкониятҳоро ҷустуҷӯ доранд ва хурсандона имрӯз ба шарофати технологияҳои нав баҳри рушди тиҷорат бисёр роҳҳои инноватсионии рақамӣ вуҷуд доранд ки бо истифода аз онҳо метавон сатҳи тиҷорати худро беҳтару хубтар сохт. дар ин самт бонки Эсхата на танҳо бо пешниҳоди қарзи дастрас, балки тавассути машварати мутахассисон ва омӯзишҳои ба таври ройгон пешниҳодшаванда ба мизоҷонаш кӯмак мекунад. масалан, бонки Эсхата ҳамчун яке аз шарикони барномаи занҳо дар тиҷорат ки аз ҷониби бонки Аврупои таҷдид ва рушд пешбарӣ карда мешавад, баҳри дастгирӣ ва пешбурди тиҷорати соҳибкорзанони Тоҷикистон фаъолона корбарӣ намуда баҳрашон маҳсулоти қарзии имконро пешниҳод менамояд. ин аз он дарак медиҳад ки бонки Эсхата тарафдори рушди тиҷорати занҳо мебошад. барои такмил ва рушд додани занони соҳибкор, бонк дар доираи ESG табдилдиҳӣ фаъолият ҳадафи рушди устувори 5 ки баробарии гендерӣ ном дорад, яке аз ҳадафҳои муҳим барои худ интихоб намудааст. ин ҳадаф ба афзоиши шумора ва баланд бардоштани сатҳи соҳибкории занон алалхусус сегменти микро мусоидат менамояд. агар ESG-ро камтар кушода диҳем, ин яке аз самтҳои муҳими фаъолияти бонки Эсхата маҳсуб меёбад ва ихтисораи ESG ҳамчун муносибати масъулиятнок ба муҳити зист, масъулияти баланди иҷтимоӣ ва сифати баланди идоракунии корпоративӣ шарҳ дода мешавад. пеш аз додани қарз ба занон, имконияти онҳо чӣ гуна муайян карда мешавад? албатта ҳама намуди қарз пеш аз таздиқ шудан аз тарафи мутахассисони қарзӣ пурра таҳлили молиявиро мегузарад, яъне фаъолият ва пардохтпазирии мизоҷ таҳлил карда шуда пас аз он маблағи қарзӣ ба мизоҷон пешниҳод мекардад. агар занҳоро ба назар гирем, дар доираи қарздиҳӣ чуноне ки пеш аз ин гузаштам, маҳсулоти қарзии имконро бонки Эсхата пешниҳод менамояд ки дар доираи он қарз бо фоизи паст карда шуда ва дигар афзалиятҳои иловагӣ пешниҳод мекардад. агар ба омор назар кунем, бонк то ба имрӯз ба зиёда аз 1800 нафар занони соҳибкор зиёда аз 216 миллион сомонии маблағи қарзии имконро пешниҳод намудааст. чанд фоиз имрӯз занҳо барои пешбурди тиҷорат қарз гирифтаанд нисбат ба мардон? зиёд ё ин ки кам? агар нишондиҳандаҳои пешниҳоди қарзро ба мизоҷони бонки Эсхата дида бароем, дар 9 моҳи соли ҷорӣ 30% маблағи қарзии пешниҳод шуда ба занҳо тааллуқ дорад ва агар шумораи қарзҳои пешниҳод шударо гирем, пас 45% он ба занҳо дода шудааст. албатта бонк баҳри зиёд намудани шумораи мизоҷони худ аз ҷумла занҳоро дар нақша дорад. баҳри расидан ба ин мақсад, бонк дар сегменти чакана, сегменти қарздиҳии микро ба худ нишондиҳандаҳои нақшавӣ гузоштааст ки барои иҷроиши он дар барномаҳои характери гендерӣ дошта аз қабили барномаҳои занҳо дар тиҷорат фаъолона ширкат меварзад. дар доираи барномаи мазкур ҳам коркард ва ҳам пешниҳоди маҳсулоти дастраси қарзиву чаканаи бонк пешбинӣ шудааст. инчунин бояд қайд кард ки бонки Эсхата бахши таърихи муваффақияти мизоҷро тавассути сомонаи расмӣ ва шабакаҳои иҷтимоии худ пешкаши истифодабарандагони интернет мегардонад ки дар бораи оғоз ва рушди фаъолияти махсусан занҳои соҳибкори кишвар, маслиҳати онҳо ва бонувону духтароне ки мехоҳанд тиҷорати худро дар Тоҷикистон ташкил дода сатҳи зиндагӣ ва некӯаҳволии худро баланд бардоранд ва умуман оид ба таърихи муваффақияти тиҷорату ҳаёташон нақл кунем, то ки сарчашмаи ҳавасмандгардонӣ ва намунаи ибрат барои дигарон бошад. масъалаи баланд бардоштани маърифатнокии молиявии мардум бошад барои муассисаҳои молиявии кишвар имрӯз масъалаи актуалӣ ба ҳисоб меравад ва ҳатто аз ҷониби танзимгар ҳам дастгирӣ ва ҳам назорат бурда мешавад. дар ин самт низ мо кӯшиш менамоем ки фаъол бошем ва категорияҳои гуногуни сину солиро ба инобат гирем, аз толибилмони мактабҳо то калонсолон, аз ҷумла занҳоро барои баланд бардоштани саводнокии молиявӣ хусусан мардуми минтақаҳои дурдасти кишварро ҷалб мекунем. бароишон семинар, машваратҳои ройгон, озмунҳо ва чорабиниҳои шавқовари ҳавасмандкунанда гузаронида мешаванд. инчунин дар сомона ва шабакаҳои иҷтимоӣ мунтазам маводҳое гузошта мешавад ки барои баланд бардоштани саводнокии молиявӣ нигаронида шудааст. хурсандибахш аст ки имрӯз зани тоҷик
дар пешрафти тиҷорат саҳмгузор аст. бино ба маълумоти муовини директори Ассотсиатсияи миллии занҳои соҳибкор Фирӯза Маҳмудова, дар миқёси ҷумҳурии Тоҷикистон 3000 нафар зани соҳибкор аъзои Ассотсиатсияи миллии соҳибкорони Тоҷикистон ҳастанд. бонувон дар самти тиҷорату соҳибкорӣ баробари мардон муваффақона фаъолият мебаранд ва аз ҳама нуқтаи муҳим мизоҷони бо виҷдону бо эътимоди бонк мебошанд. бахши даричаи таърих. ҷиҳати ҳифзи ҳуқуқҳои занон, баланд бардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа, танзими расму анъана ва оинҳои мардумӣ якчанд фармону қонунҳо ва барномаҳои давлатӣ ба тавсиб расида амалӣ шуда истодаанд. ба тавсиб расидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи кафолатҳои давлатии баробарҳуқуқии мардону занон ва имкониятҳои баробари амаликардонии онҳо, барномаҳои давлатии самтҳои асосии сиёсати давлатӣ оид ба таъмини ҳуқуқу имкониятҳои баробари мардон ва занон, тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд, стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, консепсияи рушди оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон гувоҳи ин гуфтаҳост, ки татбиқи онҳо ба беҳбудии минбаъди ҳаёт ва фаъолияти занон дар ҷомеа мусоидат мекунад. дар ин радиф соли 2013 дар вилоят грантҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғ ҷиҳати дастгирии фаъолияти занон таъсис дода шуда, барои пиёда гардидани ин ташаббус саҳми кумитаи кор бо занони мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғ хеле бузург аст. худи ҳамон сол ба 15 нафар бонувон грантҳо пешниҳод гардид ва то имрӯз шумори гирандагони гранти раиси вилояти Суғ ба 60 нафар расонида шуд. занони ҳунарманди вилоят давоми солҳои 2013-2023 маблағҳои грантиро соҳиб гардида, на танҳо шароити иқтисодии оилаи худро беҳтар намуданд, ҳамчунин барои дигар занону духтарон ҷойҳои нави кории доимӣ таъсис додаанд. барномаи ҳамқадами замон бош. бо умеди зиндагии осуда ва хушиҳои рӯзгоратон барномаи ҳамқадами замонро ба анҷом мерасонем. хотиррасон мешавем, ки барномаи мазкур дар доираи лоиҳаи ташаббуси нури рӯшноӣ амалӣ карда мешавад. ташаббуси нури рӯшноӣ як шарики глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Милали Муттаҳид аст, то ҳама шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтаронро то соли 2030 аз байн барад. таҳиягарони барнома танзимгар Мӯминҷон Раҳматҷонов, муҳаррир ва барандаи гуфтор Мутрибахон Алихонзода. хоҳони тани сиҳатӣ, саодатмандӣ ва пешрафти шумо ҳастем. хайр.